санъат сарҳад надорад ва оҳангу садои марғуб, рақсҳои ҷаззоб дар ҳама канори дунё мухлисони худро меёбад. ташрифи гурӯҳи ҳунармандони ансамбли тарона ва рақси байрақи сурхи баҳри сиёҳ ба шаҳри Бохтар дар рӯзҳои таҷлил аз солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар рост омад. дар рӯзҳои таҷлил аз 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар гурӯҳи ҳунармандони ансамбли тарона ва рақси байрақи сурхи баҳри сиёҳи Федератсияи Русия ба шаҳри Бохтар ташриф оварданд. ҳайати ҳунармандон барномаи ҷолиби фарҳангиашонро дар театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар пешниҳоди дӯстдорону ҳаводорони савту наво намуданд. дар урфият мегӯянд санъат сарҳад надорад. воқеан ҳам суруду оҳангҳои дилошӯб, рақсҳои мавзун, садои хушу форами ҳунармандону раққосаҳои хушхиром бинанда ва ҳар фарди фарҳангдӯстро ба ваҷ меорад. ташрифи даставии ҳунармандон аз хориҷи кишвар бахусус Федератсияи Русия ба кишвари мо идомаи мантиқии густариши риштаҳои дӯстиву рафоқати ин ду халқро ифода намуда воситаи хуби тақвияти ҳамкорӣ барои ҳунармандон аст. пешниҳод гардидани суруду оҳангҳои дилнишин, иҷрои рақсҳои ҷолиб аз ҷониби ҳунармандон боиси хушҳолӣ ва рӯҳбаландии дӯстдорони фарҳанги суруду тарона гардид. ба иттилои масъулин чунин намоишҳои фарҳангӣ имконияти воқеиро ҷиҳати муаррифии бештари фарҳанги халқу миллатҳо ба вуҷуд оварда дар як маврид риштаҳои дӯстӣ мустаҳкам мегардад.